салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар Telegram. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. барои бозӣ кардан спина интихоб мекунем ва инҷа мо дар рубин, танга ва инструментҳоро нишон медиҳам. Мебурем, бозӣ мекунем ва пулкор мекунем. аз тарафи дасти чап болода бошад, балансиморо нишон медиҳем. барҷа бошад, рубинӣ кор мекунем, рубиноро нишон медиҳем. магазина интихоб мекунем. дар инҷа мо ба воситаи тангаҳои тон метавонем энергия бихарем. агар энергиямон ки тамом шида, мо метавонем энергия бихарем. рубина интихоб мекунем ва дар инҷа мо метавонем фрестайм ё ки магнит бихарем. бая интихоб мекунем ва нархаш бошад 0,1 тангаҳай. ва ҳозир мо бозӣ мекунем, мебинем ки фрестайм ё ки магнит барои чӣ дар кор мешавад. дар инҷа мо спина бозӣ кардесем, хеле танга ва инструментҳо пайдо мешавад. агар дар ҳамин ҷа падарка пайдо шавад, мо бозимон сар мешавад. ва ина ҳозир ма падарка вайна мада падарка пайдо шидак, ҳозир бозии мо сар мешавад. поёнда бошад фрестайм ва магнит ҳастад. мо хеле бозӣ кардесем, тангаҳоро ҷамъ мекунем ва агар мо успед накардем, фрестайма интихоб мекунем. вақт ях мекунад. вайна мо ҳозир фрестайма зер мекунем ва ина тангаҳо ҳамаш ях карданд ва метавонем тез тангаҳоро ҷамъ кунем. ва инструменти дигар бошад магнита интихоб мекунем. худаш ба таври автоматӣ тангаҳоро ҷамъ мекунад. ва ина бозии буд шидак, ман 10,000 танга кор кардам. вақте мо бозӣ мекунем, энергияи мо буд мешавад. 1-2-3 соат местем, бозӣ мебуроем. бо энергияи мо ки ҷамъ шид, мо метавонем бозимонро давом диҳем. бустера интихоб мекунем ва дар инҷа бошад, мо бустероро метавонем бихарем. бустери якумро мекушем. дар инҷа More Coins, яъне ки агар мо ҳамин бустера бихарем, ҳар як раунде ки мегзарем, танга бисёртар кор мекунем. ва инҷа дутаи дигар бустери дига ҳастанд. бустери спин ҳастанд ва бустере ки мисол энергия ё метавонад пулкоркунии моро осон кунад. коина интихоб мекунем. дар инҷа визро интихоб мекунем ва агар мо 100 та рубин кор кардем, метавонем ба пули ҳақиқӣ алишиш кунем. ва димборда бошад 180 та рубин мешавад ва 350 та мешавад. ҳамхеле 700 зиёдтар шидан мегирад. Exchange интихоб мекунем. дар инҷа мо метавонем ба воситаи 1 та рубин 30 та спин бихарем, агар энергияи мо буд шида бошад. Connect Wallet интихоб мекунем. дар инҷа мо кашлогмонро пайваст мекунем ки пуломонро гирифта битонем. як бор дига Connect интихоб мекунем. агар шумо регистратсия кардагӣ набошед ё ки регистратсия кардагӣ дар Telegram регистратсия кардагӣ бошед, метавонед Open Wallet in Telegram-а интихоб кунед. ва ман приложениеша iPlay Market ки скачат кардагим, Tonkeeper-ро интихоб мекунам. приложениеша мекушояд. дар инҷа моро подключить кашлок нишон дагад, подключить кашлокро интихоб мекунем. пин-кодмонро менависем ва загрузкаша ждат мекунем ва ина навис гатова. тамом кашлоки мо пайваст шид. ва димбора Connect Wallet-а интихоб мекунем. дар инҷа нишон медиҳад ки кашлоки шумо пайваст шидагист. Balance интихоб мекунем. дар инҷа нишон медиҳад кадоме ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, чанд касе бошад нишонаш медиҳад. ва барое ки силкаро копировать кунем, invite зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонро равӣ мекунем ва ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард, бозӣ кард дар ҳамин бозӣ, мо 1 рубин кор мекунем. ранка интихоб мекунем. дар инҷа бошад бозингарои беҳтаринро нишон медиҳем ва нишон медиҳад ки якум, дуюм, сеюм, чорум ва ҳамхеле бозингароро нишон медиҳад. бустера интихоб мекунем. дар инҷа ҳамон бустерое ки мо дар боло бустер харидем, ҳамон бустероро нишон медиҳад. метавонем бо воситаи бустеро пулкоркунимонро осон кунем. Earn ё ки пулкоркуниро интихоб мекунем. дар инҷа мо заданиёро иҷро мекунем ва танга кор мекунем. задани якум бошад, подписатсия мекунем дар Telegram ва 300,000 танга кор мекунем. задани дуюм бошад, кашлокмонро пайваст мекунем, 500,000 танга кор мекунем ва ҳамин заданиёро иҷро мекунем, танга бисёртар кор мекунем. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. то видеоҳои дигар.